ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардаем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Расман рақиби Ҷастин Гейҷи ба ҷои Дэн Хуке Рафаэл Физиев мешавад ва муҳорибаи онҳо аллакай рӯзи 9 март дар турнири UFC 313 баргузор мегардад ва бояд қайд кард ки ин реванши онҳо хоҳад шуд. Дар якум муҳориба Гейҷи бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда буд ва ҳамон муҳориба беҳтарин муҳорибаи шом шуда буд. Акнун дӯстон, мо шуморо боз як муҳорибаи дурахшони ин ду ҷанговар интизор аст. худи Гейҷи оиди иваз шудани рақиб чунин суханҳо навишт: Арман ва Чарлз фаҳмо ки розӣ нашуданд. Макс ва Дастин фаҳмо ки розӣ нашуданд. Ба Майкано занг задам ва ӯ низ розӣ нашуд. Эҳтиром ба Физиев барои он ки аз як кунҷи дунё ба дигар кунҷи дунё парвоз карда муҳорибаро қабул кард. Ман сахт риск карда истодам вақте ки реванш зидди зарбазани топро қабул кардум. Ҳаёт ин саёҳат аст. Беҳтарин шоу рӯзи 9 март дар турнири UFC 313 баргузор мегардад, навиштааст Гейҷи. Доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. довталаб барои камарбанди вазни ним сабуки UFC Александр Волкановский гуфт ки баъди ғалаба дар муҳориба зидди Диего Лопес ба Мавсар Евлоев визов медиҳад. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. ма ба он ҷо баромада камарбандро соҳиб мешавам ва ба Мавсар Евлоев визов медиҳам. ма ин камарбандро соҳиб мешавам ва баъди 3 моҳ бо ӯ ҷангидан мехоҳам, гуфтааст Волк. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ дар вазни 66 кг байни Александр Волкановский ва Диего Лопес рӯзи 14 апрел дар турнири UFC 314 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. шаби гузашта чемпиони вазни нимёна UFC Билол Муҳаммад ва довталаб барои камарбанд Ҷек Дела Мадалена пресс-конференсия ва аввалин муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд ва дар ин пресс-конференсия чемпион эълони калон карда чунин суханҳо гуфт: оё мо дар стойка меҷангем ё не? ҳамаи чиз аз он вобаста аст ки ӯ бо ман баробар зарбазанӣ карда метавонад ё не? ман беҳтарин зарбазани вазни нимёнаам. ҳамчунин ман беҳтарин греплер ва гӯштингирам. ман беҳтарин ҷанговари ин дивизионам. вақте ки Леон Эдвардс Камару Усманро ба нокаут равон кард, ҳама ӯро ҷанговари олиҷаноб мешумориданд. аммо бошум Леонро бе ягон камбудӣ шикаст додум. барои ҳамин дар ин муҳориба низ ман ба осонӣ пирӯз мешавам, гуфтааст Муҳаммад. бояд гуфт ки муҳорибаи унвонӣ байни Билол Муҳаммад ва Ҷек Дела Мадалена рӯзи 11 май дар турнири UFC 315 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. дӯстон, шаби гузашта яке аз сомонаҳои машҳури хориҷӣ оид ба MMA Orbit рӯйхати ҷанговарони бебохти UFC-ро нашр кард ки дар оғози соли 2025 рекорди бебохти худро нигоҳ дошта тавонистанд ва онҳое ки аллакай бори аввал шикаст хӯрданд. дар оғози соли 2025 танҳо 6 ҷанговар Мансур Абдулмалик, Рафаэл Эстеван, Талисон Тейшейра, Ҳамди Абдулваҳаб, Якоб Смит ва Нурулло Алиев рекорди бебохти худро нигоҳ дошта пирӯз шуданд. ана 12 ҷанговари дигар ин корро карда натавонистанд ва бори аввал дар карьераи касбии худ шикаст хӯрданд ки дар байни ин ҷанговарон Шара Булет Умар Нурмагомедов ва Риня Накамура аст ки ӯро Муин Ғафуров шикаст дода буд. ва чӣ гуна ки мебинем дӯстон, дар UFC бебох мондан рӯз то рӯз душвор шуда истодааст. ҳамин гуна ҷанговарони бебох низ кам шуда истодаанд. аз ҷанговарони тоҷик дар UFC баромад мекардагӣ танҳо Нурулло Алиев бебохт аст. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.